новобаста аз шакли моликият ташкилот ё муассисаи ҳақ надорад ки беш аз 2 моҳ пардохти маоши коргарро ба таъхир гузорад. моддаи 153 иловаи 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон на танҳо маош балки дигар навъи пардохтҳоро ҳам дар назар дорад. салом, ин мавзӯъро бо дониёр сангинзод, доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ, профессори донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ баррасӣ хоҳем кард. қабл аз шурӯъи суҳбат биёед бубинем ки моддаи мазкур дақиқан чӣ мегӯяд. кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 153 иловаи 1 напардохтани музди меҳнат, нафақа, стипендия, ёрдампулӣ ё дигар пардохтҳо аз ҷониби корфармо, роҳбари корхона, муассиса ё ташкилот новобаста аз шакли моликияташон зиёда аз 2 моҳ напардохтани музди меҳнат, нафақа, стипендия, ёрдампулӣ ё дигар пардохтҳои бо қонун муқаррар гардида, агар ин кирдор бо ғараз ё дигар манфиатҳои шахсӣ содир шуда бошад, бо ҷарима ба андозаи аз 200 то 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан бо фаъолияти муайян ба муҳлати то 5 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 2 сол ҷазо дода мешавад. дар моддаи мазкур ибораи бо ғараз ё манфиатҳои шахсӣ зикр шудааст. шояд ташкилот ё муассисае имкони пардохти молиявӣ дар музди маоши коргарро надошта бошад. дар ин ҳолат чӣ гуна баҳои ҳуқуқӣ дода мешавад? дар ин ҷо ғараз нест, манфиат нест, метавонад ки ба моддаи мазкур рабт дошта бошад. ҳар як моддаи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси қонунгузорӣ амалкунанда ҳамчун механизми ҳифзи ҳуқуқҳои инсон равона шудааст ва барои риоя накардани муқаррароти қонунгузории меҳнатӣ ва таъминоти иҷтимоӣ бевосита дар моддаи 153 иловаи 1 низ муқаррарот аз ҷумла ҷавобгарии ҷиноятӣ барои шахсоне ки ин кирдорро содир мекунанд пешбинӣ шудааст ва моддаи мазкур дар маҷмӯъ ки ҷиноят аст аз 4 унсур иборат мебошад. унсури аввал объекти ҷиноят, унсури дуюм тарафи объективӣ, унсури сеюм субъекти ҷиноят ва унсури чорум тарафи субъективӣ аст. вақте ки мо оид ба ин модда сухан мекунем, бевосита муносибатҳои ҷамъиятӣ барои вайрон кардани қонунгузории меҳнатӣ, қонунгузории таъминоти иҷтимоӣ сухан меравад ки он объекти ҷиноятро ташкил медиҳад ва тарафи объективӣ бошад дар содир кардани кирдорҳои муайян аз ҷумла напардохтани музди меҳнат, нафақа, стипендия, идрокпулӣ ва иловапулиҳо ё ки дигар намудҳои пардохт мебошад ва он муҳлатро пешбинӣ менамояд ки зиёда аз 2 моҳ бошад ва тарафи субъективӣ бевосита ба саволи шумо рабт дорад, чунки дар ин ҷо ҳатман бояд ки ғараз ё манфиатҳои шахсӣ ҷой дошта бошад, чунки модда ба он бевосита ишора менамояд ва имрӯз агар ҳамин тарафи субъективӣ дар кирдори субъект ки ба ҳайси онҳо корфармо, роҳбари корхона, муассиса, ташкилот новобаста аз шакли моликият баромад мекунанд, агар ҳамин ғаразмандию манфиати шахсӣ набошад, шахс ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида намешавад, чунки аллакай тарафи субъективӣ аз байн меравад, яке аз унсурҳои ҷиноят ва шахс дар ҳолати набудани яке аз унсурҳои ҷиноят аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод аст. мисолҳои мушаххасро мо метавонем аз амалия биёрем. масалан дар корхона маблағҳои муайян ҷой доранд, аммо роҳбари корхона онро махсусан бо талаби маблағи қисми муайяни маблағи ҳамун музди меҳнат, бо талаби иҷрои вазифаҳои меҳнатӣ аз функсияи меҳнатии корманд беруна онро боз медорад. дар ҳамин ҳолатҳо мо дида метавонем ки ғаразмандӣ ё манфиатҳои шахсӣ ба чашм мерасад ва агар дар амали корманд ғаразмандӣ ё корфармо ғаразмандӣ ва манфиатҳои шахсӣ ҷой надошта бошад, бевосита мақомоте ки имрӯз мувофиқи кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ин намуди ҷиноятро таҳлил мекунад, тафтиш менамояд, мақомоти прокуратура аст, аз оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ даст мекашад. дар амалия ҳолатҳои гуногун ҷой доштанаш мумкин аст. масалан дар он корфармо ё роҳбари корхона бевосита гунаҳгор намебошад.
маблағҳо аз суратҳисоби бонке ки дар он ҷо корхона суратҳисоб дорад дер гузаронда мешаванд ё ин ки субъекти хоҷагидор корфармо дар ҳолати муфлисшавӣ қарор дорад имконияти пардохт накардани ин маблағро дорад ё ҳолатҳои дигаре ки беуста ба гунаҳкор будани корфармо вобастагӣ надорад яъне вай корфармо дар ин ҳолат бегуноҳ аст ғаразу манфиати шахсӣ надорад ин намуди ҷиноят ҷой дошта наметавонад. масалан корхона як маблағи муайяне дорад аммо онро наметавонад ки барои коргар ҳамчун музди маош пешниҳод намояд агар ин корро бикунад шояд зарар ба корхона расад дар ин сурат чи ин ҷо манфиати шахсӣ ё ки манфиати ҳамон корхона нест агар имрӯз аз нигоҳи қонунгузории ҷиноятӣ гирем ва дар маҷмӯъ бо таҳлили муқоисавӣ ба қонунгузории меҳнатӣ ё ки гражданӣ ё таъминоти иҷтимоӣ рӯ орем дар он ҷо тартиби муайяни қонеъкунии талаботи кормандон ҳаст ва дар мадди аввал дар ҳама ҳолат музди меҳнати корманд меистад ҳатто пештар аз андоз низ андоз ки ба мақомотҳои давлатӣ пардохт карда мешавад музди меҳнат меистад ва корфармо маблағе ҷой дошта бошад ҳатман ӯҳдадорӣ ба зимма дорад ки онро ба ҳайси музди меҳнат ба кормандон пешниҳод кунад ва дар ҳолате ошкор гардад ки корфармо миқдори муайяне барои пардохти музди меҳнат басандаро доро буду лекин онро ба мақсадҳои дигар истифода бурд аллакай дар ин ҳолат низ боиси ба вуҷуд омадани кирдори ҷиноятӣ ва оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ мегардад. шояд байни коргар ва корфармо шартномаи меҳнатӣ вуҷуд дошта бошад ва дар он ҷо зикр шуда бошад ки сари вақт маблағи музди маоши коргарро бояд супорад дар ин сурат чи ба муқаррароти кодекси меҳнатии ҷумҳурии тоҷикистон назар афканем боби алоҳида оид ба музди меҳнат пешбинӣ шудааст ва ҳар корманде ки бо корфармо шартнома мебандад ҳатман ин асоси ҳуқуқии шартномаи меҳнатӣ баъдан фармоиши корфармо барои ба кор қабул намудан аст ва яке аз талаботҳо дар ин шартнома музди меҳнат мебошад мувофиқи кодекси меҳнатии ҷумҳурии тоҷикистон корфармо ӯҳдадор аст дар давоми на камтар аз 15 рӯз як маротиба ба корманд музд диҳад мо имрӯз аксарият корхонаҳоро мебинем ки дар як моҳ як маротиба музди меҳнат пардохт мекунанд ҳамин бо розигии корманд ва иттифоқи касабаи кормандон сурат гирифтанаш мумкин аст лекин худи кодекси меҳнатӣ мегӯяд ки дар як моҳ 2 маротиба пардохт кардан аз ҷумла мо онро бо ибораи русӣ аванс ё пешпардохт мегӯем бояд ки ҳамин меъёр риоя шавад ва дар маҷмӯъ агар гирем дар як моҳ як маротиба пардохт кардани музди меҳнат ба корманд аз ҷониби корфармо ӯҳдадорӣ ҳатмӣ аст он метавонад ки ба таъхир гузошта шавад лекин аз 2 моҳ зиёд ки шуд аллакай таркиби ҷиноят дар ин ҷо ба вуҷуд меояд ва корманд ҳақ дорад ки барои оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ ба мақомоти прокуратура муроҷиат намояд. дар моддаи мазкур ёрдампулӣ ё дигар пардохтҳои бо қонун муқаррар гардида гуфта чиро дар назар дорад имрӯз ҳам дар асоси қонунгузории меҳнатии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳам дар асоси қонунгузории таъминоти иҷтимоӣ як қатор мафҳумҳо ҷой доранд масалан дар кодекси меҳнатии ҷумҳурии тоҷикистон ёрдампулӣ ба ҳамчун илова ба музди меҳнати корманд барои анҷоми корҳои муайяни корманд равона шудааст масалан ёрдампулӣ барои таъмири хонаи истиқоматии корманд дода мешавад ёрдампулӣ аз як минтақа ба минтақаи дигар гузаронидани корманд равона шудааст ё ки дар он ҷо беуста кӯмакпулӣ ё ҷубронпулиҳо пешбинӣ шудааст ки он ба қонунгузории таъминоти иҷтимоии ҷумҳурии тоҷикистон равона шудааст масалан ҷубронпулӣ барои кӯмакпулӣ барои аз офати табиӣ зарардида кормандоне ки беуста корфармо ба онҳо маблағи муайян пардохт мекунад ё ин ки ҷубронпулӣ барои сафари хизматии корманд ки аз ҳисоби худ онро хароҷот намудааст яъне як қатор мафҳумҳое ҷой доранд ки онҳо ифодакунандаи маблағи суратҳисоби корфармо барои ҷудо гардидан ба корманди дахлдорро фаро мегиранд пас масалан дар намуди нафақа агар гирем нафақа худ пардохти ҳармоҳаи корманд мебошад
و بعد از برآمدن به نفقه شخص حق دارد که آن را از کارفرما در مهلتی معین و من بعد از اگنتی سقوطی دولتی و اجتماعی طلب کند بیوسته به صورت حساب کارمند یا نفقه گیر همین مبلغ هر ماه میگذرد. کارت‌های مخصوص جای دارد و امروز ما و شما میبینیم که نفقه گیران جای دارند که آنها از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان با یاردمپولی ها در عرفه جشن های معین یا که در حالت دوچار شدن به توکل های اجتماعی علیحده آنها روبرو میگردند، آن نیز باید در مهلت معین با مقررات و ترتیب هایی که پیش بینی شده است به آنها داده شود. از این رو برمیاد که همون مبلغ هایی که به یاردم پولی، علاوه پولی، کمک پولی، جبران پولی و غیره داخل دارند، آنها نیز همچون طرف ابجکتیوی ماده مذکور به حساب می روند. یعنی هنگام بیماری هم بیوسته هنگام بیماری مثلا کارمند کار میکند، سلامتی خود را موقتا از دست داده است، به بیماری گرفتار می شود، در این حالت موافق قانون جمهوری تاجیکستان درباره سقوط حتمی اجتماعی برای آنها کمک پولی برای کارناشایمی موقتی پیش بینی شده است و همین حالت کارفرما اگر با پرداخت همین کمک پولی برای کارناشایمی موقتی دست داشته باشد و سری وقت بیشتر از 2 ماه آن را پرداخت نکند، جوابگری جنایتی نسبت او پیش بینی می شود. ما فکر میکنیم که از روی این ماده جنایت خیلی کم صادر می شود، اما وضع واقعی چگونه است؟ امروز تحلیل های فعالیت مقامات پروکراتور جمهوری تاجیکستان و آمارهایی که عاید به ماده 153 پریم 1 به چشم می رسند، علاوه 1 به چشم می رسند، خیلی کم هستند، ناچیز هستند. شاید در مجموع جنایت هایی که صادر می شوند طبق همین ماده از 10.01 یا از 100.01 پرونده صورت گیرد. مثلا دیگر نمودهای جنایت ها شماره 10-20 پرونده داشته باشند، در اینجا 1 یا 2 تا پرونده ها به چشم می رسند. یعنی از این برمیاد که علاکه کارفرمایان در حدود جمهوری تاجیکستان در همه مورد کوشش می نمایند که قانونگذاری مهنتی و قانونگذاری تامینات اجتماعی را از جانب مقامات های وکالتدار رعایت نمایند و برای پرداخت کردن مزد مهنت، نفقه، استیپندیا، یاردم پولی یا دیگر پرداخت ها کوشش های خود را به سامان رسانند. بعضی حالت هایی هست که سری وقت مزد معاش کارگر پرداخته نمی شود، کارگر کار رو ترک می کند. این گونه حالت ها زیاد می شود که حتی هم معاشی موندهش رو نمیگیرد و از کار می رود، همین جنایت پنهان می ماند. اگر امروز ما تحلیل ها گذرانیم، در جامعه بعض کارمندان هستند که معرفت حقوقی آنها در سطح دخلدار قرار ندارد و از موجود بودن ماده 153 علاوه 1 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان برخوردار نیستند و وقتی که به کار می درآیند و یک مهلت معین مزد مهنتی آنها پرداخت نمی گردد، اندیشه می کنند که کارفرما دیگر حاکم است و تمام مسئولیت را به ذمه نگرفته است و راه اساسی حل این بحث از کار رفتن است. به هر یک کارمندانی که امروز در اساس شرطنامه مهنتی کار می کنند همچون حقوق شناس مراجعت کرده گفتنی هستند که در موردی که کارفرما مزد مهنت شما را بیش از 2 ماه به سبب پرداخت نمی کند، شما راه حل مسئله از کارروی را نجویید. شما یک مرتبه به کارفرما مراجعت کنید و فهمانید که موافق قانونگذاری مهنت شما حق دارید هر ماه مزد مهنتی خود را گیرید و کارفرما عهده‌دار است که پرداخت کند سری وقت. و در حالتی که عریضه خطی شما از جانب کارفرما جوابی انیق نگرفت یا رد گردید یا که به اساس گردانده شد، شما می توانید در اساس همین حجت خود بیفته به مقامات پروکراتور مراجعت کنید و روی حل مسئله آن می گردد که کارفرما مزد مهنت شما را پرداخت می کند. و نتیجه از این پرونده چگونه است؟ از سببی که در کدکس جنایتی سانکسیا همچون جریمه، محروم ساختن از آزادی 2 سال یا محروم ساختن از وظیفه معین، اشغال وظیفه معین تا 5 سال هست، کارفرما
дар ин ҳолат ҳавасманд аст ки баъд аз муроҷиати корманд маблағи ӯро ҷуброн кунад ва нисбати ӯ ҷарима татбиқ шавад. дар ҳолате ки думоҳа музди меҳнати кормандро пардохт накунад, он нафар 5 сол аз озодӣ маҳрум мегардад. барои ҳамин аввалан муроҷиат ба худи корфармо, вақте ки ба манфиати корманд ин масъала ҳал нашуд, муроҷиат ба мақомоти прокуратура, то ин ки ҳаққу ҳалоли музди меҳнате ки дар давоми 1 моҳ 2 моҳ ё зиёдтар аз он корманд ба анҷом расонидааст, бояд ки корманд ноил шавад, яъне корманд ба ҳаққи худ расад. қабл аз оне ки ба чунин мушкилиҳо як корманд гирифтор нашавад, бояд шартномаи меҳнатӣ дошта бошад бо корфармо. дар модда 153 иловаи 1 нафақа ҳам дар назар дошта шудааст. масалан, як нафар вақте мефавтад, хонаводаи ӯ имкон доранд ки нафақаи ӯро бигиранд. агар имрӯз мо ба қонунгузории нафақаи ҷумҳурии тоҷикистон назар афканем, дар он ҷо 5 намуди нафақа ҷой дорад. аз ҷумла қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи нафақаи давлатӣ ва суғуртавӣ, қонун дар бораи таъмини нафақаи шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи нафақаи хизматчиёни ҳарбӣ ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ҳамин 5 намуди нафақаро пешбинӣ мекунанд. якум намуди нафақа нафақаи суғуртавӣ аст. ба нафароне дода мешавад ки онҳо кор мекунанд ва собиқаи муайян, аз ҷумла мардҳо баъд аз расидан ба синни 63 доштани собиқаи корӣ на камтар аз 25 сол, занҳо пас аз расидан ба синни 58 доштани собиқаи корӣ на камтар аз 20 сол ба ҳамин намуди нафақа ҳуқуқ доранд. намуди дигари нафақа нафақаи давлатӣ ё иҷтимоӣ аст. ин намуди нафақа ба онҳое дода мешавад ки умуман собиқаи корӣ надоранд ё собиқаи кории онҳо мутобиқи муқаррароти қонунгузорӣ барои гирифтани нафақаи суғуртавӣ имконият намедиҳад, онҳо низ ҳуқуқи гирифтани чунин нафақаро доранд. яъне 63 мардҳо, 58 занҳо навобаста аз собиқаи корӣ ба ин намуди нафақа муроҷиат мекунанд. нафақаи сеюм нафақаи касбӣ аст. ба нафарони алоҳида, гурӯҳи алоҳидаи кормандон дода мешавад ки он метавонад пеш аз муҳлат ё дар давоми гирифтани дигар намуди нафақа ҳамчун илова ба он пардохт карда шавад. нафақаи чорум нафақаи хизматчиёни ҳарбӣ аст ва нафақаи панҷум нафақа барои хизматҳои махсус дар назди ҷумҳурии тоҷикистон. бояд таъкид кард ки ҳар касе нафақа мегирад ба ин ё он зернамуди нафақа рӯбарӯ мешавад. нафақа ҳаст аз рӯи синну сол, нафақа барои маҳрум шудан аз саробон ва нафақа барои маъюбӣ. ва саволе ки шумо додед бевосита ба нафақаи маҳрум шудан аз саробон дахл дорад, чунки нафақа хусусияти инфиродӣ дорад. ҳар нафаре ки нафақа аз рӯи синну сол мегирад, нафақа аз рӯи маъюбӣ мегирад, вай шахсан мегирад. ва вақте ки ҳамон нафар вафот кард, бевосита аллака ин муносибатҳо қатъ мегардад. дигар ба хонаводаи ӯ намуди нафақаи синнусолӣ ё маъюбӣ дода намешавад. барои онҳо баъд аз вафоти нафақагир дигар намуди нафақа, нафақаи маҳрум шудан аз саробон таъин мегардад ки ба ҳар як аъзои ғайриқобили меҳнати оила он пардохт карда мешавад. яъне аз як гурӯҳи нафақа ки субъект аз байн рафту вафот кард, дигар намуди нафақа барои таъминоти аъзои оилаи маҳрумшуда ё вафот карда нафақаи аз рӯи маҳрум шудан саробон таъмин карда мешавад. дар маҷмӯъ барои кам шудани ҷиноят кадом тадбирҳо метавонанд таъсиргузор бошанд? барое ки умуман ҳамин намуди ҷиноят дар байни ҷомеа ва умуман аз ҷониби корфармо, роҳбари корхона, муассиса, ташкилот навобаста аз шакли моликияташ кам шавад, ман андеша дорам ки ҳамун уҳдадориҳое ки имрӯз қонунгузории меҳнатӣ, қонунгузории таъминоти иҷтимоӣ ба зиммаи корфармо гузошта шудааст, он бояд бо масъулият самаранок саривақтӣ иҷро гардад. чунки ҳар корфармое ки музди меҳнати корманди худро саривақт пардохт мекунад ё ин ки мувофиқи қонунгузорӣ ҳар нафақахӯр саривақт нафақаи худро мегирад, вай дар баробари эҳтиром гузоштан ба мақомоти давлатӣ, ба роҳбари корхона, муассиса, ташкилот эҳтиромаш ба давлат зиёд мегардад. чунки дар модда 1 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон пешбинӣ мегардад ки тоҷикистон давлати иҷтимоӣ аст. барои ҳар кас шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро фароҳам меорад.
аз ин рӯ бармеояд ки яке аз механизмҳои фароҳам овардани ҳамин гуна шароиту инкишофи инсон сари вақт пардохт кардани музди меҳнат, нафақа, стипендия, иловапулӣ, ёрдампулӣ, кӯмакпулӣ, ҷубронпулӣ ва ғайра мебошад. сипос ки барои барномаи мо фурсат ҷудо намудед. ҳар ҷиноят новобаста аз намуд ҷавобгарӣ дорад. ба мақоли мардумӣ амали воқеа пеш аз вуқӯъ беҳтар аст. қабл аз оне ки кирдореро анҷом медиҳем бояд оқибати онро ба инобат бигирем то ин ки ба худу ба касе зиёне нарасонем. қазоват аз шумост. мо ба дунболи мавзӯи дигар меравем.